Ба куҷо ошно? Ман ба дарун, то ба беморхона. Даҳонатро кушо, кушо! Бародар, бо оташбозӣ дорӣ? Ахмақ, ман худи оташам, ҳатто оташи ҷаҳаннам. Ҳозир маро ба назди роҳбари аҳмақат мебарӣ. Тезтар! Оҳо, мо меҳмон дорем. Ин боз аз куҷо пайдо шуд? Ё ин ки фаҳмидааст, ки Наҷибро теғ задаем? Эҳтиёт бош. Илтимос. Оғои Умид. Ин барои Наҷиб Сардор. Ин ҳам, ин ҳам. Бас аст, бас аст. Ин ҳам. Оғои, бас аст, илтимос. Маслиҳат мекунем, илтимос. Метавонем маслиҳат кунем, илтимос. Илтимос. Маслиҳат? Ҳатто нафас ҳам намегирӣ, Фаррух. Ба чашмонам нигоҳ кун, Фаррух. Пеш аз мурдан ба чашмони қотилат назар кун. Ту чӣ қадар ҳайвонӣ! Аз сардорам чӣ мехостӣ? Мард мебудӣ, бо ман як ба як мебаромадӣ, лекин ту ҷасорати мардӣ ҳам надорӣ. Ба фикрам хатогӣ рух додааст. Ба пои ту хор халат ҳам аз мо мебинӣ. Дигар аз кӣ ҳам бинам, а? Рафиқон, як дақиқа истед. Ором, ту лошахӯр гап назан, навбати ту ҳам меояд. Ором. Дастонатро бардор. Наҷунбед, наҷунбед, дар ҷоятон истед. Бачаҳо, чӣ хеле ки гуфтам, ҳама оромона амал кунед. Дастонатро бардор, набошад майнатро ба чор тараф пош медиҳам. Аввал ман.